туби тиллоии 2023: Месси, Холланд, Мбаппе, Родри ё дигар футболбоз? имрӯз мо ин мавзӯъро матраҳ мекунему ҷавоби савол ба ҳама фаҳмо мешавад. оғоз мекунем. дӯстон, агар шумо ба тамошои футбол ва дигар навъи варзиш шавқ дошта бошед, агар шумо хоҳед ки тамошои бозиҳо бароятон боз ҳам ҷолибтар гузарад, пас ҳатман аз хизматрасониҳои ширкати 1x истифода баред. дар 1x регистратсия осон ва пардохт аз тамоми гӯшаи канори дунё, вале муҳимтар аз он бонус то $100 дар аввалин пардохт бо промокоди тачфуд. силкаи зарурӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. мавсими 2022-2023 фарқкунанда буд. бори аввал дар таърихи футбол ҷоми ҷаҳон дар байни мавсим баргузор шуд ки барои натиҷагирӣ маҳз ҳамин мусобиқа қурби баланд дорад. аргентина бо сарвонии Месси қаҳрамони ҷаҳон гашту хабару хайп болои Лио дар Франс футбол зиёд гаштанд. овоздиҳӣ моҳи август оғоз шуда, моҳи октябр натиҷааш маълум мешавад. Манчестер Сити требл кард ва ин мавзӯъ васеътар аз қаҳрамонии Аргентина паҳн шуд. хуб, кӣ бартарият дорад ва тӯпи тиллоӣ насиби кӣ мешуда бошад? эълони номзадон барои тӯпи тиллоӣ ба зудӣ ба ҳамагон дастрас мешавад. онҷо 32 бозингари беҳтарин бояд номнавис шаванд. мо бошад ба 6 бозингари асосии муддаӣ менигарем: Родри, Винисиус, Мбаппе, Де Брюйне, Холланд ва Месси. ин бачаҳо бештар аз дигарон таъсир ба даставу мунтахабашон доштанд. аз Родри оғоз мекунем. Родри элементи асосӣ дар ғалабаи таърихии Манчестер Сити буду голи ягонаро дар финал ба самар расонид. бе ягон шубҳа ӯро беҳтарин бозингари Лигаи Чемпионҳо эълон карданд. айни ҳол Родри устувортарин бозингар дар мавқеаш номида мешавад ва ҳунари ӯ буд ки Манчестер Сити аввалин требли аврупоиро ба қайд гирифт. ба ҷуз ин, Родри моҳи июн ҷоми Лигаи Миллатҳоро бо мунтахабаш соҳиб гашт. ин мавсим барои Родриго Эрнандес то абад дар хотир мемонад. Винисиус Ҷуниор. мавсими гузашта Винисиус бозингари рақами 1 Реал Мадрид дар 22-солагиаш гашт. дар дастае ки ситораҳои ҷаҳонӣ ба монанди Модрич ва Бензема ҳастанд, чунин натиҷа доштан сатҳи баланди бозингарро нишон медиҳад. 24 гол ва 25 ассист, 1 Копа дел Рей, ҷоми ҷаҳони dastavӣ ва суперҷоми УЕФА. Винисиусро дар мусобиқаи Ла Лига аксари вақт ҷабрдидаи расизм мекарданд, вале ба инам нигоҳ накарда, Вини нишон дода истодааст ки метавонад дар рақобати тӯби тиллоӣ иштирок кунад. Килиан Мбаппе. агар рақобати диданӣ муқобили Аргентинаро ба назар гирем, пас Мбаппе барандаи тӯпи тиллоӣ бояд шавад. Мбаппе беҳтарин бозингари мусобиқа ҳамроҳ бо Месси гашта тавонист. давоми бозиҳои доиршуда Килиан 8 гол зада, 2 ассист кард ва аз ҳама муҳимаш хетрик дар финал ба қайд гирифт. мутаассифона болои сар бардоштани ҷом барояш даст надод, вале натиҷаҳои инфиродии Килиан набояд аз назар дур монанд. 53 голу 14 ассист ва аз ҷомҳо бошад танҳо ҷоми Лигаи 1 Фаронсаро дорад. бале ин кофӣ нест, вале Мбаппе боварӣ дорад ки ӯ тӯпи тиллоиро ба даст меорад. Кевин Де Брюйне. Де Брюйне дар саёҳати Манчестер Сити муҳаррики асосӣ буд. 10 гол ва 32 ассист. 32 ассист дар як мавсим, бовар мекунед? якҷояшавии ӯ бо Холланд рақибонро ҳатто пеш аз бозӣ ба тарс меовард. голи задаи ӯ дар Сантьяго Бернабеу ҳалкунанда дар плей-оффи мусобиқаи Лигаи Чемпионҳо гашт. новобаста аз ҷароҳат бардоштан дар финали мусобиқа ӯ дастаро берун аз он ҳам ҳамроҳӣ мекард. акнун оиди ду муддаии асосӣ мегӯем ки байни худ бояд беҳтарин буданро тақсим кунанд: Эрлинг Холланд ё Лионел Месси. маҳз ҳамин савол тақдири тӯпи тиллоии имсоларо ҳал мекунад. моҳи декабр ҳамагон хулоса карданд ки Месси тӯби тиллоии навбатиашро ҳалол кардааст, вақте ки шурӯи хуб бо ПСЖ дошту баъдан ҷоми ҷаҳонро дар Қатар ба даст овард. Лео ҳамзамон беҳтарин бозингар дар ҷоми ҷаҳон номида шуд. Месси дар ин мундиал 8 гол ва 3 ассист ба қайд гирифт. ҳамин хел Лионел Месси ҳама ҷоизаҳои футболиро ки имконпазир аст ба даст овард. ба ҷуз дастоварди нодираш бо мунтахаби Аргентина, натиҷаҳои инфиродии ӯ низ ҳанӯз дар сатҳи баланд қарор доранд: 38 гол ва 25 ассист. ҷоми Лигаи 1 ва суперҷоми Фаронса бошад, ба гуфтаҳои мо илова мешавад. баъди нокомӣ дар Лигаи Чемпионҳо ва норозигии мухлисони ПСЖ, ба саҳнаи футболӣ нафаре бо номи Эрлинг Холланд пайдо шуд.
дар мавсими нахусташ дар Премьер-лига ҳамлагари норвегӣ ҳамаро пора карда дар Лигаи Чемпионҳо шоу ташкил кард. тамоми рекордҳои имконпазирро шикаст, кафши тиллоиро дар Англия соҳиб шуд ва дар умум қаҳрамони Манчестер Сити номида мешуд, ки бо голҳояш Гвардиоларо дубора ба треблкорӣ расонид. 53 гол ва 9 ассист. натиҷаҳои инфиродиаш боварнокарданӣ буданд ва гуфта мешуд, ки ба Месси дар рақобати тӯпи тиллоӣ сатҳугузор мешавад. вале мутахассисон Мессиро бо эҳтимолияти 90% барандаи тӯпи тиллоӣ мешуморанд. чаро? акнун сабабҳояшро мегӯям. сабаби якум маҳз бо иштироки Холланд аст. ҳамлагари норвегӣ дар бозиҳои ҳалкунандаи Манчестер Сити ғайрифаъол гашт. ҳамагӣ 1 гол дар 8 бозии охири финалӣ. ҳамон бозиҳо рақобатҳои ҳалкунанда дар ин мавсим номида мешуданд. полуфинал муқобили Реал Мадрид ва финал муқобили Интер. дар ҷоми Лигаи Англия ҳам он қадар фаъолнокӣ нишон надод. не, шубҳае нест, ки ӯ нафари муҳим дар Манчестер буд, вале Холланд бояд дар лаҳзаҳои мушкил ба дастааш кӯмак мекард. аз ӯ маҳз ҳамон лаҳза кӯмак интизор мешуданд. агар тӯпи тиллои ҳаштуми Мессиро мунтазир бошед, лайк зери ин навор гузоштанро фаромӯш накунед ва мо бошад сабаби дуюмро мегӯем, ки он ҷоми ҷаҳон аст. мавсими 2022-2023 ҷоми ҷаҳон мусобиқаи асосӣ ба ҳисоб мерафт. ҷоми ҷаҳон дар 4 сол як маротиба баргузор мешавад ва Мессию ҳамватанонаш ин фурсатро аз даст надоданд. ҳунари нишондодаи онҳо натиҷаи мусбӣ овард. ҳамчунин дебати беҳтарин бозингар ба анҷом расид. факт шуд, ки Месси Роналдуро шикаст додааст. хуб дӯстон, ин гуфтаҳо афсона нестанд, балки рӯйдоди ҳақиқӣ дар футбол буданд. нафароне ки мухлис ҳастанд, ин гуфтаҳоро хуб дарк мекунанд. шумо низ фикри худро дар комментария қайд кунед ва назари хешро ба дигарон расонед. ба ҳамин тамом, то наворҳои баъдӣ, хайр дӯстон.